خب امروز قرار ایدی قربان این بالا ای ازبکستان ای خورازم کو کازان тамошо кунед дар чӣ авқот пухтеста у печка май дар нами яктага казан якни қариб 20-40 кило гӯшта воз дар дунами ям 40 кило гӯшта дар болои печка печка не плита ка авқот пухтеста нем бародар и хоразмский авқот меган ира ки як гӯспанда bir гӯспанд олдина ки як гӯспанд гирифт ҳамин одам як гӯспанд 40 кило 40 кило гӯшт берди 40 кило гӯшт қалдина живот 66 kilo o'zi chiqishi. 66 kilo. Evet. Oli tayyor neyiz? Koz bu mahkamش میکنه. Bu بولش محکم میکنه سلفان خطی. همین یگان ساعت قریب 5 да 5 8 мепазами инам болоим печка да печка мас плита свети ана да тамошо кун да бар чӣ монда ки ина хеле ҷура ёро да хоразм меган ёро хоразмский блюдо ана иҷа бо ҳастай ина иш ҷура иш ҳоли накофтааст кӯяб квадрум шабинем чӣ тура иша гӯшти это тоже да бом неш кило 5 кило гӯшта ана ода 5 кило гӯшта авқот пишрада озо мана ира иди қурбон меган бародарон тамошо кунед лаззат баред мардум чӣ хел қурбонӣ мекунанд мардуми мусулмон ира қурбонӣ меган инаиш 5 кило инаиҷа 35 кило ишда 5 кило давош у 5 кило куб у 5 кило 5 kilodan 5 kilodan kub o'rtacha 5 yilda ha holi nami qabul davom میبینیم که چقدر تیار میشود